фирдавсӣ наздик ба 35 соли умри худро барои эҷоди ин ҳамоса сарф кард ва айни замон он дар ҷаҳон бузургтарин офаридай ба ҳисоб меравад, ки ба қалами як шахс тааллуқ дорад. шоҳнома ин шоҳкорӣ 4 баробари китоби Илиада ва Ҳадисей мебошад ва 6000 байт иборат аст. Абулқосими Фирдавсӣ замони шоҳномаро эҷод кард, ки давлати бузурги мутамаркази Сомониён гирифтори кашмакашиҳои дохилӣ буд. дар замоне ки забону фарҳанг бо таҳдиди нестшавӣ рӯбарӯ шуд, шоҳномаи Фирдавсӣ ҳамчун василаи ҳифзу ҳувияту забони миллӣ хизмати муҳиму калидиро сомон дод. ҳолдонҳо мегӯянд, ки шоҳкории Абулқосими Фирдавсӣ на танҳо дурдонае дар адабиёти ҷаҳонист, балки нақши он барои рушди илмҳои этнографӣ, иҷтимоиёт ва фарҳангшиносӣ муҳиму чашмрас аст. зеро шоҳнома фарогири ҷузъиёти ҳаёти иҷтимоӣ, урфу одат, муносибатҳои хонаводагӣ, муносибатҳои мардум бо табиат ва дигар масъалаҳо мебошад. имрӯз дар муқтадиртарин донишгоҳҳои ҷаҳонӣ ба монанди донишгоҳи Гарвард, Оксфорд, донишгоҳи Калифорнияи Амрико ва дигар муассисаҳои олии бо нуфузи ҷаҳонӣ шоҳнома ҳамчун намунаи шоҳкории адабиёти ҷаҳонӣ тадрис мешавад.